Ассалому алайкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали Пулкоркунӣ Бобогӣ. Имрӯз ман ба шумо тарзи пулкоркуниро через программаи ВКонтакт нишон медиҳам. Видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. Тарзи пулкоркунӣ через ВКонтактро ёд бигирем, бародарони азиз. Сар мекунем. Умедворам, ки видео ба шумо маъқул шавад. Медроем ба ВКонтакт, ком ВКонтакт надорад, ВКонтактро скачать кунад, ай Play Market регистрацияш кунам. Дуруни ВКонтакт медроем. Вақти дуруни ВКонтакт дуромадем, ай поёнда сервисида медроем. Инами Getter Money, яъне бозии Getter Money через анами шумо сум кор мекунед. Ссылкаи анами Getter Money дар закреплённый комментария ҳаста. Агар шумо ВКонтакт дошта бошед, болои ссылката меҷахед, худаш автоматӣ через программатон дуруни ҳами бозии Getter Money ана хеле меню шумо меброяд, бародарони азиз. Иҷа нигоҳ кунед, чӣ хел сум кор мекунем. Иҷа, бародарони азиз, реклама тамошо мекунед. Барои реклама тамошо кардан шуморо сум метаҳад, яъне конфет ҷай, бародарони азиз, конфетикай. Барои ҳамин конфети як конфетик 1 рублай, бародарони азиз. Чӣ хел мебинед, счёти ман 0,22, яъне ман 22 копек дорам. 1 рубл шид, ман метавонам сума бирорам. Иҷа 1 рубл болоя, бародарони азиз, сума бировардан. Ина заработать и вывод нависондагия, вывода пахш мекунем. Шумо метавонед дар Киви кошелёктон сумтона биброред. Ина вывод на Киви пахш мекунем. Чӣ хел дидем, бародарони азиз, 1 рубл, яъне як конфетик боша, баъд метавонед сумтона бироред. Суми оли як конфетик нест, бародарони азиз. Заработать пахш мекунед. Чӣ хел сум кор мекунед? Смотреть реклама мекунед, якта якта тамошо мекунед. Буфоратон ина стрелкачаи бараштаи савзакай, анамира пахш мекунед, худаш автоматӣ рекламаро тамошо кардан мегирад. Рекламаро, бародарони азиз, худаш автоматӣ тамошо мекунад, бо дигари рекламаро тамошо мекунад худаш автоматика. Шумо телефонро як ҷода мемонед, худаш кор кардан мегирад, телефонро намерасед, бародарони азиз. Ана хеле сумкоркунӣ. Ҳозир реклама буд шава, мода сума мета, бародарони азиз. Хеле телефонро як ҷода мемонем, як соат, 2 соат ам хеле мемонемш. Агар форатон телефонро монен, заряда хоб кунен, хезен, худаш автоматик реклама тамошо кардан. Реклама айсар сар шид, яъне дигаш сар мешавад, бародарони азиз, худаш автоматӣ. Бародарони азиз, я ман видеоро кардастам, бародарон, шумо бигирен, сум кор кунен. Бори дар бораи анами сайт якчанд роҳҳои осонаш мебарорам, бародарони азиз. Якчанд программаҳое ҳастанд, ки худаш автоматӣ тамошо мекунад, регистрация автоматӣ тамошо мекунад, икс мекунад. Нигоҳ кунед, дута реклама тамошо кард, уже реклама тамом шид. Мада икса пахш мекунем. Вақти рекламаро тамошо кардан, икса пахш мекунем, худаш чӣ хел мебинед, счёти ман 23 копеку 7 шид, бародарони азиз. Реклама уже мада набаромадесай, айсои ба фикрам версияи телефоном камай. Барои ҳамон, бародарони азиз, бидроем. Бародарони азиз, ссылкаи анами Getter Money дар закреплённый комментарий ҳаста, бидроен, сум кор кунед. Автоматика да мемоненаш, худаш автоматӣ сум кор кардан мегирад. Вақте шумо як як яъне як конфетик кор кардем, метавонед сумтона дар Киви кошелёктон бигиред. Бо иҷо ҳаста, бародарони азиз, коми бисёр тамошо кунад, 103 рубл. На банк сезонай 103 рубла бибара, бародарони, 25 нафар 103 рублира мебара, бародарони азиз. Коми бисёр тамошо кунад реклама, анамра приз мета, бародарони азиз. Инам хеле сумкоркунӣ. Реклама бидорен, реклама тамошо кунед ва сумкор кунед. Автоматика да мемоненаш, худаш автоматик тез тез рекламаҳоам мебурӯяд, бародарони азиз. Мада ба фикрам аз ҳисоби версияи телефон май. Хай, бародарони азиз, ссылкаи анами Getter Money дар закреплённый комментария, бидорен, сум кор кунед через ВКонтакт. Хай, бародарон, видеои мо бо охир расид.